оилаи Музаффаровҳо 20 сол боз тақрибан 3.5 гектар заминро дар деҳаи Дадобои Холматофи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба боғ табдил доданд. замини боғро аввал аз тобиати хоҷакии деҳқонии Абдулло Раҳимбоев гирифтанд ва баъдан шаҳодатномаи ҳаққи истифодаи дарозмуддати онро соҳиб шуданд. Зариф хоҷа Музаффаров, падари Нозим хоҷа Музаффаров соҳиби боғ аст. мегӯяд номаи кумитаи замин онҳоро ҳайратзада кардааст. модоме ки инҷа моликати мо ҳай ҳама қада бех аз мо напурсида ҷдмм сарват капитал ман ки худам собиқ налоговик собиқадори меҳнати хизмати давлатӣ соҳиби мақомоти андозба дар ноҳияи исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе ба қайдгирӣ гузаштагӣ вай дар асоси моликати хусусӣ соҳибкорӣ ҳамин хел писари ман соҳибкори инфироди ва ҳамин хел ягон имтиёз нест сони чуа я вақте мо даъват карда мегӯям ки ҳоланги ҷдмм сарват ба капитал ба 50 сотиқа метитон. дар боғ оилаи Музаффаровҳо 540 дарахти зардолу, зиёда аз 1000 сафедор, 200 ангур ва шафтолую олую анор парвариш кардаанд. барои обёрӣ чоҳи амиқе кандаанд ва худро соҳибмулки қонунии боғ медонанд. мегӯянд ки ҳуқуқи онҳо зери по шудааст ва барои ҳамин як моҳ пеш ба раиси ҷумҳур ва раиси маҷлиси миллӣ муроҷиат карданд ва мунтазири посуханд. аз мақомоти вилоят ҳам хостанд ки ба қавли онҳо пеши роҳи ҷиноятро бигиранд. ариза бо номи бонги хатар гуфта нависта аз прокурори вилоят, кабинети амнияти миллӣ, раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд, прокурори ноҳия, шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров якта бурда соаташ ки супурда омдам ки пешгирӣ кунтон ин ягон фалокат мекунад. моликати мана барои ҳимоя карди давлат кафолат додагӣ шумо ина як кори кунтон ки ҳимоя кунем пешгирӣ кунтон аз ҷиноятгум ҳамин чиз гӯед расман ягон ҷавоб нест. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дуюмин ноҳияи калонтарини Тоҷикистон баҳси замин ва истифодаи он то рафт зиёд мешавад. Нусратулло Салимзода раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар гузашта эътироф кард даҳҳо қарори раисони пешин барои тақсими заминро беэътибор кардааст, вале баҳсҳо нотамом мондаанд. ки мо гуфтем мо прокуратура қатъан воқ бурдем ҳамона гуфтем ки комиссия бояд кор кунад комиссия ҷавоб ма воли шахсан ҳамида омаданием ки комиссияе ки замин тақсим мекуна ҳамун бояд ки ҷавобгариро ҳис кунад. ҳоло оилаи Музаффаровҳо худи раиси ноҳияро сабабгори ғайриқонунӣ додани порчае аз заминашон ба ширкати Сарват Капитал медонанд. хоҳишамо ҳамин ки ҳамина иҷозат киян мо ниҳолаям эҳтиёт кара ҳисобаша ёфта наска ё дига ҷо ягон кор карда ҳамин ҷая сохтумони маркази савдоя мувофиқи талаб мекунем ҳамин замона бо ниҳо кара. баҳсу даъво барои замин дар Тоҷикистон сол ба сол зиёд мешавад. даҳҳо кишоварзу соҳибкор баъди ба ҷои нарасидани шикоят ба расонаҳо ё шабакаҳои иҷтимоӣ муроҷиат мекунанд. мақомот ҳамасола аз ҷазо додани даҳҳо масъули ҳукуматҳо ва тақсими замин хабар медиҳанд, аммо шикоятҳо кам намешавад. фарзон муҳаммадӣ, радиои Озодӣ, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров.